ин наворо фақат барои тамошо мебахшам. Хайру гашт. Лаззаташо шояд ҳар як кас барои худшон фаҳмад мирад. дар Аврупо роҳҳо ба 4 қисм тақсим мешаванд. яъне 4 қабати роҳ ҳаст. якум қабати пиёдагар ҳаст бо барои велосипед, дучарха, ҳаст барои нақлиёти сабукрав, мошин ва трамвай. бонуҳои гармшуда. Як пешниҳоде барои соҳибкорон, барои шаҳрдорони тоҷик. ин бонпӯше ки ҳаст дар Тоҷикистон аз металл бисёр мекунанд. Ино ҳамаш ҷамъ мешаванд, гӯён ки нестанд. як пешниҳоди хуб мебуд агар дар Тоҷикистон чунин намуди бонпӯшҳо кунанд. Аз матоъ аст ва конструксиява ҷамъ мешавад дар он ҷо ба мисли рулон. ин намуди бонпӯшҳо бениҳоят бисёр ҳастанд ва ҳамаи онҳо якранг ҳастанд. ҳамин якрангӣ зебу зинат медиҳад шаҳрро, кӯчаро. барои трамвай доштан тугмаашро зер мекунӣ, медароӣ, дараш кушода мешавад. таваққуфгоҳи ҳам автобус аст, ҳам трамвай. терминали хариди чипта, хатсайри ҳар як. барои мисол боз бонпӯшам ҳастам мегӯям бонпӯш. ҳеҷ як решотка нест, тирезаи дигаргуна нест. ин бино соли 1908 сохта шудааст. мегӯям бонпӯшҳои хурд. пешниҳод ба ҳамаи соҳибкорон, шаҳрсозони тоҷик, биёед давлати моро низ аз ин давлатҳо кам накунед, пешравиҳоро бикунед, ҳамихел ободиҳо. дар ин об метавонед дасту тобшӯ ягон танга мепартои навуда чинашест метавонед. автобус мунтазири мусофирони худ мағозаи классикии швейтсариягӣ дар фикрам заҳр аст. 37 франк. баъд шиёри овезаҳоро бинед. як зебоги кет кардагиам барои принт хонаҳо. идеяи хуб аст ки чунин намуди рекламаҳо кунанд. дар тиреза аст. шимои берунро ҳеҷ гуна мақсад безеб накардааст. баъдан боз як зебогӣ, як таърихӣ мешавад вақте ки номи кӯча навишта мешавад ва биное ки қай сохта шуда буд, ки таърихи ҳамин кӯча ё бино ба кӣ ё ба чӣ тааллуқ дорад гуфта бениҳоят хуб мешавад. бинои сурх. ина бонпӯшҳо бинед. дар ҳолат нолозима ҷамъ мекунанд. беҳтарин идея аст. бовар кунед, дар ҳайрат мемонад шахсро. рекламаи зиёдатӣ нест. дар бораи Аврупо ҳаминро мегӯям ки ҳеҷ як ресторан, ҳеҷ як маконе ки ҷомеа бисёр ҷамъ мешаванд мешинанд, рекламао пиари бисёр намекунанд. рекламао пиарро худи шахсҳо мекунанд. фарз кардем дар шаҳр дар куҷо тарабхона ё ресторан ё ки қаҳвахонаи хуб аст, таомҳои
ё ин ки ғизоҳои бомазза дорад, дӯстон тавсия медиҳанд ё ин ки аз Google Map, харитаи Google даромада аз он ҷо мефаҳманд ки дар куҷо таоми лазиз аст, дар куҷо не. Баҳо метиҳанд ҳар як тарабхонаву қаҳвахонаро аз рӯи баҳои додагии онҳо мардум ташриф меоранд. бовар кунед ҳаминҳоро шояд ҳеҷ баҳоам натиҳанд нафаҳманд, лекин дар Google карта дароед шаҳр дода шудааст.